ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Саудо ТВ 01, мардуми дураи ватан. Имрӯз числа 21 сентябри соли 2025 сол навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон пешкашон мекунем. Бачакои азиз, лайкҳоро бимонен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен, WhatsApp барои қабули реклама. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе бошад, дар WhatsApp рӯӣ кунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар YouTube, TikTok, Instagram ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортонро ба охир расонем. Чунки наворои моро ҳаррӯза мардуми хонахар, заминхар ва квартирахарро тамошо мекунанд. Лайк монен, фикротона комментария карда монен. Аз куҷо то чанд сума хона, замин ва квартира шумо дар кора? Комментария нависа монед бача азиз. Наворро сар мекунем, тамошо кунем. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. Марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунем. бача азиз, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши Ситора, наздикии бозорчаи Гулистон, дом 7 этажа, хонаи мо дӯстон дар 6 этаж қарор дорад. Видеоро тамошо кунед. Хушрӯ карда ҳамира худам видеонавор кардама, ина пешкаштон кардастам бачаҳо. арзиш 340,000 сомонӣ мега, боз як чунинчи арзон мешавад бачаҳо. 340 та худо хоҳад аз номи канали мо ки занг заден, бо арзонтон мекунам. WhatsApp дасти рақамош дар рӯи экрани шумо, боз маълумоти пурраша бигирен. ин ҳами ҳолат кардагия. Дидастен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. ҳоҷатхона баъния якҷоя, байни кухни ду тараф хона мешавад. хонаҳо калон бачаи азиз. Мактаб, масҷид, магазин ҳамаш где-то 100 метр мега дурай. Алиши вариантҳоро пешниҳод кунен. Дар Душанбе хона боша, агар алишам мешавад, кредит намешавад, фақат ба суми нақд 340,000 боз арзон ҳам карда мешавад бачаҳо. занг зада пурсоншин аз номи канали мо Саудо ТВ. далши видеоро тамошо кунен. ирӯза навори мо, агар хато накунам, 7 дона ёки 8 дона хонаҳо ҳастанд ки пешкаши харидоро кардагем. тамошошон кунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар ҳолати коробка дар ноҳияи Ёвон, поёни прокуратурада қарор дорад. тамошо куненда, беҳтарин квартира. Квадраташ 36 квадрат метр, комната як ҳуҷрагаи 36 квадрата, 4 этаж, документо 100%, нарх 195,000 сомонӣ. ремонт чӣ хел мебинед, надорад коробка. район Ёвон, поёни прокуратура. хуб, новостройка, маълумоти пурраша метавонен дӯстон дастрас бикунен. ина трасса 195,000 нархи соза бачаҳо. бо дӯстон квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон аишам, улица Лесноида қарор доштааст. дӯстон азиз, хуб, сехонага масоҳати 60 квадрат метр. сехонагаи 60 квадрата, доми 6 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. нарх 390,000 сомон. се хона 60 квадрат, не ки просто ремонтҳои зур қатӣ кардагия. 390,000 ҳам суми кам нест. нормальни сена, нормальни ремонт дар доми зур. хона бо ҳама чизу чорааш савдо карда мешавад. ина марҳамат, занг бизанен, барен ҳамин хонара 390,000 биспорен, полни хонара бигирем бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳолат. дига чӣ кор кунем? ҳамин Саудо ТВ ҳаррӯза навор мекунад, хонаҳоро равон мекунанд, хонаҳоро қабул мекунем.
пешкаши харидороие ки чашмошон чор мора тамошо мекунанд хушо ба ҳолшон не ки лайк намемонанд. дар рафти тамошои навор бачаҳо лайкҳоро гузорен, дар канал обуна шен, фикротонро комментария кунен. мо ки дастгирӣ кардем, шумоам дастгирӣ кунен. бачаҳо биҷинбен, лайкҳо қатӣ поддерживата фуромӯш намекунем бачаҳо. агар ба ҷои шумо мешудам маҳози лайк мемонам бачаҳо. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 3 сотих 4 ҳуҷра деҳаи Иттифоқи ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. нарх 298,000 сомонӣ. ин ҳамин ҳолат 298 мегӯянд. ватсапшон 8156 ахири ватсапи соҳиб мулк. ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Иттифоқ наздикии мошинбозор тақрибан 2 истгоҳ остановка бурутар. хона дар 3 сотих замин сохта шудагӣ, дорои 4 ҳуҷра, ошхона, ҳаммом, тагхона иборат мебошад. ҳамаш дар якҷоягӣ дар дарун ҷойгир мебошад. таъмир ҳуҷраҳо яъне ки падабои тайёранд, об, свет, ҳуҷҷат доранд. маромад дӯстон маълумоти пурраша бигирен. аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат хона дар кор, комментария кунен. мо комментҳои шуморо ждат мекунем бачаҳо. жду комментария мегӯяд. ку барӯсӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навобатии мо бачаҳо азиз астае ки 3 ҳуҷрага 3 сотих замин маҳаллаи хатти роҳ мегӯянд. шаҳри Кӯлоб 330,000 сомонӣ нарх. ремонт дараҷаи олӣ, беҳтарин ремонт кардагӣ. рақамҳои ватсап ахириш 4 та 7 метавонед муроҷиат кунед. хона бо 80% 44 фурӯхта мешавад. 2 то кондитсионер, 2 то телевизор плоский, 1 то шифонер, 1 то мебел комплект, 1 то холодильник бо далши чанд чизҳои дигар дар долон. яъне ки долони 15 ба 3 дора, калидори 7 ба 280, кухни 3 ба 320, ҳаммом 180 ба 3. боз як ҳаммоми иловагии дигар дар берун дора. 3 хона дора, ҳамаш 5 ба 3. ремонти дарунаш ҳаст. квартираи фурӯшӣ бачаҳо, чӣ хеле ки тамошо кардасен, Саудо ТВ ҳаракат карда, мулоим карда, хушрӯ карда фаҳмондестай ки ҳоҷат ба аз пеш рафтан мисол ба соҳибмулк занг задан нестай бачаҳо азиз. ман чизе ки ҳаст хушрӯ мефаҳмонам, хушрӯ гӯш кунем, баъд рафта аввал занг занем, баъд рафта бинем. як ҳуҷрага квартира 2 этаж ки масоҳати 34 квадрат метр. глазной балниса, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе қарор дорад. ватсапшона мегузорам. срочно як хонага 34 квадрат метр дар 2 этаж, дом кирпичный, 3 этажа, ремонташ средний, глазной балниса. хоб назди домои МВД беҳтарин район мега. маълумоти бештар бо телефон. нарх 435,000 сомонӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира 1 этаж 32 квадрат метр дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. нарх бошад 429,000 сомонӣ. срочно 1 этаж 1 ҳуҷрага 32 квадрат плюс подвали ами хона мега. 1 этаж плюс подвал. ноҳияи Сино доми 4 этажа хона дар 1 этаж қарор дорад. пушти кинотеатри мега Арион. ин ҳамин номерода занг дар рақамҳои 96 014 маълумоти пурраша бигирен. лайкҳоро монем бачаҳо, поделитса, подписатся, хонаҳотонро видео карой кунен. мо дар 2 канали Саудо ТВ реклама мекунем. тиктоки инстаграм реклама мекунем. ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат саудо карда кортонро бо хӯд бирасонем. зинда бошен. равад ки моро ҳар рӯза тамошо мекунем бачаҳо.